Ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ҳамаи шуморо табрик мекунам. Муин Ғафуров ғолибиятро ба даст овард. Бародари азиз, аз сидқи дил ҳамаи шуморо табрик мекунам. Тоҷикистон ба пеш. Ҳамеша Муин Ғафуров дастонашон боло бошад, парчами ҷумҳурии Тоҷикистон парафшон бошад. Тоҷикистон ба пеш. Ҳама мухлисои Муин Ғафуровро табрик мекунам. ҳамеша ҳамихе хурсанд бошем. ҳамеша дастони варзишгарони мо, варзишгарои Тоҷикистон дастошон боло бошад. Як бор дигар ҳамаи шуморо табрик мекунам. дӯстони азиз, ободу сарбаланд бошед, дуогӯи ватан модар бошед. Тоҷикистон ба пеш. ҳамеша ҳамихе варзишгарои худамонро дастгирӣ кунем. иншоалло бовар кунед, бо тамошо кардам роҳат кардам. Як бор дигар ҳамаи шуморо табрик мекунам. бародари азиз, ободу сарбаланд бошед, дар амони Аллоҳ бошед. дуоро дар ҳаққи мо, дар ҳаққи модар ватан фаромӯш накунед. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.